салому алейкум. бародаро, хушомадтон ба канали ман. марҳамат, якти лайк занитон, подписасия фаромӯш накунтон. бародаро, ҳамин подписасия кунитон. худо хоҳад ҳама хушхабарӣ хе гапу короя албатта канали мо мебинтон. касоне ки подписасия кардаги якти лайк занитон, илтимос барои ҳамин паҳншавии видео якта одама ягон мисол ёрдам мешавад барои ягон чиз ёфтан ё фурӯхтан. фақат лайки шумо лозим бародаро, ҳамин аз шумо ҳеҷ чӣ намеравад. бародаро, ҳамин якомада мошинашон будааст барои фурӯш. ана бо аз сараш бинтон бо ягон хел саволотон бошад маводо ман мисол нагуфтаги видеонда ҳамин экрананда мисол номери телефони ҳамун соҳиби мошинай бо ҳамин номеранда ватсабай. ана ин мошина худаш маркаш 06 бародаро. ин ҳам газу ҳам бензин. 4 баллонаш бародаро нав. ин техосмотраш гузаштагӣ. техосмотраш навс ҳамаш қоидавӣ. ин мошинчи сангчавои як одами нағз нигоҳ кардаги дастшанда. агар ки харидоро бошад, агар марҳамат телефон кунтонам якон бо чизе гапу кор ҳамеша худ шуро мефаҳмонам. намин гап бародаро. бо ягон хел саволотон бошад бародаро, албатта ва ёба нависитон ватсабишон ба ё телефон кунтон ҳамин рақамба. албатта ҳамеша мегӯям. ман ҳама чизе гуфта наметавонам бародаро. ин мошини ино мисол бо нақстарини соҳибашон шумо хушро фаҳмонда метавондан. барои ҳамин узри зиёд ҳамин ки дар нош ҳамин ҳамаш хушрӯа ягон хел айни як одами нағз нигоҳ кардаги одама айнашон. телефон кунтон албатта. барои дастгириҳо як ҷаҳон ташаккур бародарҷоно. ҳамин лайк подписасия фаромӯш накунтон.